раванди бо суръати саноатикунонӣ дар мамлакат бо мақсади таъмини рӯзгори шоистаи сокинон ва пайдо гардидани ҷойҳои нави корӣ роҳандозӣ гардида, имрӯзҳо дар ин самт тадбирҳои муассир андешида мешавад. бо назардошти аҳамияти соҳаи саноат дар ҳалли масъалаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саноатикунонии мамлакатро ҳадафи чороми миллӣ эълон намуданд ва зарур донистанд, ки то соли 2030 ҳиссаи соҳаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 22% расонида шавад. корхонаи саноатии мо соли 2016 бо иштироки пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2016 ифтитоҳ гардидааст. корхона ягона истеҳсолкунандаи кислоти сулфат дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. иқтидори лоиҳавии корхона зиёда аз 100 000 тонна кислоти сулфат дар як сол. дар корхона бисёртар сокинони маҳаллӣ дар кор ҷалб шудаанд ва бо маошҳои баланд таъмин мегарданд. мо соҳибкорон миннатдории худро ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем, ки барои соҳибкорон шароити хуби корӣ муҳайё кардаанд. ноҳияи Ёвон, ки дар миқёси вилояти Хатлон ҳамчун ноҳияи саноатӣ дониста мешавад, дар раванди созандагиҳо баҳри саноатикунонии мамлакат ҳиссаи назаррас дошта, бо сохта ба истифода додани корхонаҳои азими саноатӣ барои муҳайё сохтани ҷойҳои нави корӣ ва баҳри истеҳсоли маҳсулоти рағбатпазири ватанӣ ва инчунин воридодивазкунанда, корхонаҳои саноатӣ бунёду мавриди истифода қарор дода мешаванд. мавриди зикр аст, ки бо амалӣ гаштани ин ҳадаф дар пешрафти ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ заминаи хубе фароҳам хоҳад гашт. яке аз корхонаҳое ки дар ноҳия фаъолияти густурда дорад, ин корхонаи истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хоаксин ғаюрсемент мебошад, ки дар масоҳати 12 гектар доман паҳн намудааст. корхона дорои хатҳои истеҳсолии гуногун буда, навъҳои сементи 400 ва 500ро истеҳсол намуда ба бозорҳои дохилӣ ва ба ҷумҳуриҳои Узбекистон ва Афғонистон содирот менамояд. таъкид кардан ба маврид аст, ки бо мақсади боз ҳам рушд бахшидани соҳаи саноат дар ноҳияи Ёвон, дар амалӣ гардидани ин ҳадафи стратегӣ бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат ҳамасола дар ин ноҳия теъдоди корхонаҳои хурду бузурги истеҳсоливу саноатӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон дар якҷоягӣ бо соҳибкорони ватанӣ барои иҷрои дастуру супоришҳое, ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар самти бунёди корхонаҳои саноатӣ ва ба ин васила муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ талош намуда истодаанд. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, ноҳияи Ёвон, Ахбор.